Рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони гиромӣ ва алоқамандони барномаҳои таҳлилии шабакаи телевизионии Варзиш. Баъд аз хотимаи рӯзҳои ФИФА мо боз ҳам бо таҳлилу баррасии рақобатҳо аз доираи чемпионатҳои муқтадири футболи Аврупо баргаштем ва инак нашри навбатии Еврогол пешниҳоди шумо мешавад. Айни замон дар студияи марказии телевизиони Варзиш ҳамроҳи ман ҳамкоронам Иномиддин Аҳмадзод ва ҳамчунин Имомбеки Шодибекзод қарор доранд. Хушомадед мегӯям шуморо ба студия. Фикр мекунам, мавзӯъҳо ҳарчанд бисёр нестанд ин маротиб, вале як баҳсҳои хуб ва созандае ба миён меояд дар мавриди ҳар кадоме аз бозиҳое, ки мо интихоб кардем. Нахуст дар бораи он ҳарф мезанем, ки дар кишвари Англия бозиҳо дар доираи чемпионат сурат нагирифтанд ҳафтаи ҷорӣ ва мо шоҳиди рақобатҳои даври чаҳорякниҳоии ҷоми ин кишвар шудем. Хуб, дар миёни ҷуфтҳои даври мазкур рақобати аз ҳама ҷолиб ва рақобати дастаҳое, ки таваҷҷӯҳро зиёдтар ба худ ҷалб мекард, ин албатта дидори дастаҳои Борнмут ва Манчестер Сити буд. Бибинед, нимаи аввали ин рақобатро вақте мо шумо мебинем, футболбозони дастаи Борнмут хело беҳтар бозӣ карданд назар ба Манчестер Сити. Прессинги доимии онҳо боис бар он шуд, ки хело мушкилиҳо пеш биёяд барои дастаи Гвардиола. Ва баъд аз танаффус Гвардиола дифоъгари марказии худ Абдулқодир Ҳусайновро иваз мекунад ва ҷои ӯ дифоъгари канорӣ ба майдон мебарорад. Каме мавқеъгирии футболбозони дигар ҳам дигар шуд ва дар қисми дуюм бартарӣ ба пуррагӣ насиби Манчестер Сити шуд. Онҳо шояд дар ҳамин давраи буҳронии худ яке аз қисмҳои беҳтарини дуюмро сипарӣ карданд. Дар умум 2-1 тавонистанд пирӯз шаванд. Биёед, аз ҳамин шурӯъ кунем, аз таҳлили ҳамин бозӣ, ва баъдан боз ба рақобатҳои дигар мегузарем. Марҳамат. Ман фикр мекунам, ки бубинед, бисёрҳо Манчестер Ситиро танқид мекунанд, умуман дар як буҳрон қарор дошт, валекин баъд аз оне ки камбек кард дар бозии зидди Борнмут, онро метавон гуфт, ки албатта Манчестер Сити, ҳарчанд ки дар ҳоли буҳронӣ ҳам бошад, ба қавли дар гаранг ҳам бошад, бидуни ҷоиза метавонад ҷамъбаст накунад мавсимро ва рафта равад бас дар ҳамин ҷоми Англия ҳам фаворит ҳисоб шавад. Бубинед, дар худи ҳамин бозӣ даври чоракниҳоӣ агар бигирем, вобаста ба оне ки Борнмут ин мавсим чӣ қадар мушкил эҷод мекунад барои дастҳои дигар, дардсар эҷод мекунад ва голи аввале ки зада буд, эҳтимолан дар нимаи аввал Манчестер Сити умуман ба худ монанд набуд, чун дар бозиҳои пешине ки зидди дастҳои топ бозӣ намуд ва интизор ҳам мерафт, ки метавонанд ҳатто аз идомаи рақобат дар як мусобиқаи дигар ҳам маҳрум шаванд. Валекин Гвардиола ки будани худро нишон дод, он тағйирот тактикие ки анҷом дод баъд аз танаффус, бубинед, ба таври садфоиза аз худ кор доданд. Ва ин ҷо ҳарчанд ки Андони Ираоларо зиёд таърифа мекарданду ҷойгузини Постекоглу расонаҳо мегӯянду барои ӯ 12 миллионам пардохтанӣ ҳастанд, бубинед, аллакай вақте ки Гвардиола бар ин мураббиё статус худро дар як бозӣ нишон медиҳанд, ӯ метавонад бо вуҷуди кризису буҳрон доштани Манчестер Сити афзалиятро метавон ба бузургии худ ҳамон Гвардиола дод, ки чӣ гуна метавонад дар як ҳолати мушкил дастаро аз буҳрон, яъне ки аз ҳолати мушкил бароварда тавонад. Ва аммо ман инҷо мисли Имомбек фикр надорам. Аввал ин ки Имомбек мегӯяд, Манчестер Сити дар қисми аввал ба худ монанд набуд. Баръакс, дар ҳамин бозӣ дар қисми якум бештар ба худ монанд буд Манчестер Сити. Бозии заиф. Баръакс, дар қисми дуюм бозии беҳтар нишон дод. Не, ман дар назар дорам, ки Манчестер Сити ҳоло моҳҳост дигар бозии хуб надорад. Агар як бозӣ хуб бозӣ кунад, 10 бозии дигар мебинем, ки бозии бад доранд шогирдони Гвардиола. Аз ин нигоҳ дар қисми аввал баръакс Манчестер Ситие буд, ки мо одатан 3-4 моҳи охир медидем. Вале дар нимаи дуюм, хуб, ҳамон кори дурусти Гвардиола аз як тараф, мисли як шоҳмотбози бисёр муваффақ, гирифтани як бозингар ва ба ҷои гузоштани нафари дигар нақши бисёр калидӣ бозӣ дар ҳамин бозӣ ва рафти бозӣ андак тағйир ёфт. Аммо худи дастаи Борнмут ин мавсим чанде пештар Манчестер Ситиро шикаст дода буд дар Премер-лигаи Англия ва яке аз ҳолатҳое, ки баъд аз бохт бар муқобили Борнмут ба мушкилӣ хеле ҳам сахт рӯбарӯ шуд дастаи Манчестер Сити ва баъдан бозиҳои бебарори худро бозам идома дод, ҳамин марҳилае буд, ки яъне ки шикаст аз Борнмут ва баъдан бозиҳои баъд. Аммо дар бораи ин ки ҳоло имкон дорад ин даста, ки ҷоиза ба даст биёрад, дар ин бора гап задан хеле барвақт аст. Бубинед, Ноттингем Форест аст, дастае аст, ки як дафъа шикаст дод ин тимро. Гап дар муҳит нест, гап дар бораи ин меравад, ки Манчестер Сити ҳоло боз акнун Эрлинг Ҳоландро дигар дар ҳайати худ надорад. Як дар набудани Родри баъзе бозиҳое, ки Сити дар онҳо хуб бозӣ мекард, бо шарофати голҳои Эрлинг Ҳоланд буд, ки натиҷаи хуб ба даст меомад. Ҳарчанд бозӣ хуб ҳам намекард, ин тавр. Бале, Ҳоланд дар ҳамин бозӣ пеналтиро назад. Бале, аммо аз ин ба баъд ӯ дигар нест дар бозӣ, ки аз рафти бозӣ ҳадди ақал гол бизанад ё ки дар умум аз пеналти гол бизанад. Мушкили Сити боз ҳам бештар мешавад. Бо Ноттингем Форест бояд бозӣ кунад ва агар ба финал равад, бо эҳтимоли зиёд бо Астон Вилла бояд бозӣ кунад. Бо Астон Виллае, ки ҳоло дар даври чорякниҳои Лигаи чемпионҳо ҳаст, Астон Виллае, ки воқеан ҳайати худро хуб кардааст. Бо омадани Асенсио, Решфорд бозиҳои дастаро мо мебинем, ки чӣ гуна дар сатҳи бисёр баланд баргузор мешавад. Бо ин роҳ ҳоло Ситие, ки ҳамеша дағдаға дошт, ҳамеша ба қавле даъвоҳо дошт, ки ин даста бояд ки ҷоиза ба даст биёрад, умуман миллионҳо маблағҳоро сарф мекард, то ин ки бозингарони хуб ба даст биёяд ва ҳамеша дар қатори топ дастаҳо бимонад, ҳамчунин як дастаи миёна метавонад мавсимро ҷамъбаст кунад. Ман бубинед, Сити дағдаға мекунад, дуруст ҳам мекунад. Бубинед, аллакай онҳо рекорди шахсии худро нав карданд, ҳафтумин бор пай ҳам ба Вембли мераванд, ба нимниҳоӣ, ба даври нимниҳоии ҷом, ба даври нимниҳоии финал ҳар ду дар Вембли баргузор мешавад. Бубинед, аллакай як чизро аҳамият додан дар кор аст. Не, як чизро аҳамият оне ки дар як бозии мушкил Гвардиола гун дигаргун кард натиҷаро ва натиҷа ба даст овард, маз ин чиз маро водор мекунад, ки чунин пешгӯию назари инфиродӣ чунин аст, ки онҳо наздик ҳастанд барои бидуни ҷоиза ҷамъбаст накардан. Аммо як чиз дигар, чаро ва Гвардиола собит хоҳад кард? Чаро корҳои Гвардиола шуморо дар бозии муқобили Реал Мадрид водор накард, ки ҳамин фикр кунед? Вақте ки Родри гуфти ӯ Холанд гуфти, Холанд дар қиёс ба Родри дар кулли мавсим буд, вале дар бозиҳои бузург аз дасташ ягон чиз намеомад. Агар Родри ҳам мебуд, Манчестер Сити наметавонист муқобили Реал Мадрид биистад. Бубинед, ин мавзӯи куллан дигар аст. Родри аллакай аз оғози мавсим нест. Вале агар гап сари ҷом меравад, дар Премер-лигаи Англия имконият умуман вуҷуд надорад. Имконият барои аз оғози мавсим бо Родри ҳам агар мебуд, наметавонист ин даста барои ҷоиза. Не, инҷо агар магар намешавад гуфтан, ин нест, он мардак нест дигар. Чӣ хел пешгӯӣ мекунем? Вақте ки мешуд, инҷо гап дар сари набудани Родри ҳам нест, проблемаи систематикӣ дар Манчестер Сити. Ҷом шумо пешгӯӣ мекунед, набошад ки Сити бораи ҷом наздик аст. Бубинед, аллакай як марҳила, як қадами дигар мондааст. Бубинед, як ҳарифи сарсахтро шикаст дод, як камбеки бузург шуд, рекорди шахсӣ таъмин шуд. Бормут барои дил худ даста сарсахт аст дар ҳамин мавсим. Барои Сити дастаи зур дил ҳолат дағдаға мекунад. Онҳо аллакай бубинед рекорди шахсиро нав кард. Бубинед, дар ҷоми Англия зур ҳастанд. Дар ҷоми Англия чӣ хел зур ҳастанд? Ки зур буд? Дастаи Пирӯз зур аст. Шумо тасаввур кунед, дар ҷоми Англия Кристал Пелас, Астон Вилла, Ноттингем Форест се дастае ҳастанд, ки умуман агар мавсими гузаштаро ба хотир биёрем, тақрибан як сол пешро ба хотир биёрем, ин дастаҳоро баробар бо Сити гузоштан хатое буд, ки шояд мегуфтанд ин одам шояд ақл надорад, ки Кристал Пеласро бо Сити муқоиса мекунад. Вале ин мавсим сатҳи худро умуман поин, агар ба истиснои ин мавсим дар сатҳи Кристал Пеласу Астон Вилла ва Ноттингем Форест бозӣ карда. Лекин ҷоиза ба даст меорад. Кристал Пелас ҷоиза ба даст намеорад. Бубинед, дар ҷоми Англия бубинед, ҷоизаро мегирад, баъдан иномиди ин гапи зиёдатии ту полни ба сифр баробар мешавад. Қатъи имкониятҳои ҳамон дастҳое ки номбар мекунӣ. Хоб, пас аз бозии финалӣ боз мо дар барнома суҳбат мекунем. Агар ки ҷоиза ҳам нагирад, ба финал мебарад. Инам худ дар вақти кризис расидан ҳамагӣ як дақиқа 20 сония гузашт, гапро иваз кард. Ин ранги худат охир дар як мавсим Сити дастае аст, ки барқарор аст. Бубинед, чӣ қадар ҷоиза ба даст овардааст, чӣ қадар ҷоиза дар Англия. Факт, бо кадом далел мегӯяд Сити барқарор аст? Парвиз, ба ҳамин савол шумо ҷавоб. Бо кадом далел мешавад гуфт, ки Сити дастаи барқарор аст? Ҷоизаое ки дар Англия ба даст овардааст. Не, ҳамин мавсим, гап дар бораи ҳамин мавсим рафта. Албатта, агар ҳамин солро ба эътибор бигирем, сухани шумо ҷо дорад, вале дар кулли фаъолияти Гвардиоларо ба эътибор бигирем дар Манчестер Сити, сухани Имонбек албатта.